Инам инҷа даман ки. Раҳмат калон. Ака, раҳтиро намати. Чия? Хеле рафтиро. Охе, ака ман шуморо чанд ҷо бурдум, чанд соат ждатон кардум. Раҳтиро табути охи. Ту мана нашинофтӣ? Оз ба сари либосат, ба ришат, ман метавонам любой хел проблемат кунам. Биза бира иҷа, бо литсензия надорӣ. Ака, ака, ҳаққи маро бите охи. Ман зиндагӣ дорум. Бозана, кор даем чӣ хазанг мезанӣ? Ҳо, медонам худам. Омадан да меёрум, тамом? Акаҷон бахшиш, вақтона нагирам. Ай ҳай магазин як дона шир мегирифтам барои фарзандман. Иҷа камтарак арзон айда. Майлаш бародар, ман саросима нестам. Ба ҳазур кор сабут кун. Узр акаҷон, як хизмати дигар буд. Ҳамон раҳгиротонам метавонем пешакӣ тиҳем? Сумум камтарай намераса. Хавотир нашавед акаҷон. То куҷое равгем, то ҷои даркоритонро бурда мерасонам. Манам ҳамроҳат мефароям, як чиз лозим аст, бояд гирам. Бачаи шумо аз ҳамин шир мехӯрад? Бале акаҷон. Акаҷон, ман як ташам мегирам. Сумум да як таш мераса. Бародар, инаш аз ҳисоби ман барои писарбача. Акаҷон, як таш баса. Ҳазор омад, як дона мегирим, тамом. Вақте инсонро гир гуфтан мегирад. Бародар, ҳисоб кун. Раҳмат акаҷон, ҳазор омад. Саломат бошӣ. Акаҷон, ина расидем дар ҷо гуфтагитон. Э, саломат бошӣ бародар. Ҳаққи хизмату чанд қадар шуд? Шумо хеле хубӣ кардед. Ӯ қадар шир харидед. Баръакс ман аз шумо қарз дорам. Ӯ ризқи кӯдакат буд. Ту ризқи худатро мегирӣ. Лозим нест. Кани бигӯ, чанд сомонӣ шуд? 53 сомон. Бачам, ҳаққи таксиро бите. Чия? Хеле рафтиро. Ӯ ризқи кӯдакат буд. Ту ризқи худатро мегирӣ.